дар шаҳри ҳисор 13 хоҷагиҳои ҷамъиятӣ ва 4200 хоҷагиҳои деҳқонӣ ба қайд гирифта шуданд, ки ҳамасола хоҷагидорон бо истифода аз имкониятҳои мавҷуд буда техникаву мошиналотҳои наву замонавӣ харидорӣ намуда дар гузаронидани корҳои саҳроӣ ва сеҳ истифода мебаранд. ҷиҳати омодагӣ ба мавсими нави киштукор дар назди варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор бо иштироки намояндагони вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, механизаторони хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди шаҳр ва дигар шахсони масъули соҳа маъракаи қабули техникаҳои кишоварзии хатти тайёр баргузор гардид. кишоварзону механизаторон дар ин маърака иқтидори қувваи техникии хоҷагиҳои кишоварзии шаҳр аз ҷумла тракторҳои тасмачархи шудгоркунанда, тракторҳои байниқаторӣ, комбайнҳои ғалладарав, тухмипошакҳои пахтакорӣ ва дигар техникаву мошинолотҳоро баъди аз санҷиши техникӣ гузаштан ба хатти тайёр гузоштанд. дар шаҳри ҳисор дар умум 627 адад техника мавҷуд мебошад, ки аз он 72 ададаш тасмачархҳо мавҷуд, 68 байни қаторӣ ва 488 нақлиётӣ мебошанд. соли 2024 зиёда аз 45 адад техникҳо ҳам дар сектори хоҷагии ҷамъиятӣ ва шахсӣ хоҷагии деҳқонӣ харидорӣ намуданд. бо дастгириҳои асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тоҷик агролизинг ташкил карда шуд, ки имрӯз тамоми деҳқонон метавонанд бо тариқи лизингӣ техникаҳо харидорӣ намуданд. зина ба зина техникаҳо нав шуда истодааст, ки тамоми деҳқонон имконият фароҳам шуд, ки соҳиби техникаи нави худ шавад. аз 627 адад технике, ки дар шаҳри ҳисор мавҷуд мебошад, 540 адади он пурра ба кор омода аст. кишоварзони шаҳри ҳисор ҷиҳати амалӣ гардидани барномаи давлатии амнияти озуқаворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат маҳсуб меёбад, аз тамоми имконияту захираҳои мавҷуд буда истифода бурда баҳри истеҳсоли маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ва воридотивазкунанда тадбирҳои зарурӣ амалӣ менамоянд. ҳамин аст, ки соли 2024 дар натиҷаи заҳмати деҳқонон ва механизаторон нишондиҳандаҳои ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар шаҳр ба 1.6 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нисбати соли 2013 154 миллион сомонӣ зиёд буда, суръати рушд 111.1%-ро ташкил додааст. имсол дар шаҳр дар майдони 8095 гектар кишти зироатҳои баҳорӣ ба нақша гирифта шудааст, ки аз он 1500 гектар пахта, 450 гектар картошка, 1283 гектар ғалладонагиҳо ва 4862 гектар сабзавоту дигар зироатҳо кишт карда мешаванд. зимни суҳбат бо аҳли заҳмат таъкид гардид, ки кишоварзону механизаторони шаҳр бояд аз камбудиҳои дар соли гузашта ҷой дошта хулосаи зарурӣ бароварда дар ҷобаҷогузории кишти зироатҳо аз рӯи нақшаи пешбинӣ намудаи мутахассисон амал намуда ҷиҳати ба роҳ мондани кишти зери плёнкагии пахта тадбирҳои зарурӣ андешанд. дар интиҳои чорабинӣ як қатор механизаторон ва корхонаҳое, ки дар рушди соҳа саҳми назаррас гузоштанд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳои таъсиснамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ сарфароз гардонида шуданд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор, Ахбор.